ҳамун рӯз расид бачаҳо, нигоҳ кунед ака. ҳастаи нафаре ки вариантҳои ҳархела мехоҳанд аз душанбе ҳоиши хона харид доранд. хона қимматам боша якчанд варианти фурӯш дорад бачаҳо, нигоҳ кунед ака. хонаи назди ҳавлигӣ дар душанбе дар ноҳияи Сино, кӯчаи Навбаҳор. масоати 18 сотих замин, дорои 5 ҳуҷра. хонара как замин қабул кунед. 1 сотих замин 120 000 сомон метавонед бихарем бачаҳо азиз. 1 сотихша 120 000, дар кор боша 2 сотих бигӣ ёки 3 сотих бигӣ. просто душанбе ноҳияи Сино, кӯчаи Навбаҳор. ду рақам мегзорам WhatsApp соҳибмулк мегзорам бачаҳо азиз. общи ҳами 18 сотих замин $216 000 мешавад. сари 1 сотих 120 000 сомонӣ. обсвет доимӣ. хоб сета масҷид 30 метр дур мега. мактаб Садиқ 50 метр дур бачаҳо азиз. маршрути 57 конечкаша. ай тарафи колхоз нева и тарафеш. маршрути 7 пеши хона мия ва конечка маршрути 57 автобуси 6. алиш намешавад нақд сум дар корай. дута дарвоза дорад бачаҳо. занг занен масъя кунед. барои реклама ҳатман метавонед муроҷиат бикунед.